بطاری موید زوانه شوم بشم روید پروانه شوم برداید دیوانه شوم کینو زنینی بطاری موید زوانه شوم بشم روید پروانه شوم برداید دیوانه شوم کینو زنینی салом шунавандагони азиз, ман Муборизи Файзулло ҳастам. ҳамроҳи дӯстам Фирузҷон Раҷабов, оҳангсоз бастакор ва дар барномаи Ситорарез. дар вақти суруд хондан албатта мо анамон лаҳни суруда мебинем ки дар кадом лаҳн аст маҷор, минор ё ки ғамангез хурсандӣ мо анамон табиата пеш назар оварда сурудро месароем. рӯзҳо ба назари ман якранг ҳастанд, вале ҳар рӯзи инсон дигар аст ки бояд як рӯз пешравӣ аст ё як рӯз хурсандӣ аст ё як рӯз тиқӣ аст. инро бояд таҳаммул кард. ситора дар дилам ҳасти ҳамеша ба ҷусту маъшуқам касе намеша набинам дар туро як рӯзу дарбанд ҳамон рӯз дар назар як сол меша набинам дар туро як рӯзу дарбанд ҳамон рӯз дар назар як сол меша ситора ой ситора бикун боре ту назора ситора ой ситора бикун боре ту назора. рости инсонҳое ҳастанд ки аллакай шӯҳратдор шуданд, мардум онро мешиносанд ва мо бо онҳо вомехӯрем. бисёр инсонҳои самимӣ ҳастанд ва бисёр инсонҳои хоксор ҳастанд ки худо шӯҳратро ба онҳо насиб гардонидааст. албатта бар рӯи саҳнаи тоҷик биромадан бисёр кори душвор аст ва аз ҳар як сароянда мехоҳад ки бисёр кӯшиш кунад, бисёр заҳмат кашад ва бояд сароянда сабку услуби худашро дошта бошад ки баъдан рӯи саҳнаи тоҷик бирояд. куҷои ошиқӣ овораи ман шунав овози қалби пораи ман куҷои ошиқӣ овораи ман шунав овози қалби пораи ман ки дар дил аз ҷудои ғусса дорам бароям дар лабонат буса дорам ки дар дил аз ҷудои ғусса дорам бароям дар лабонат буса дорам ла лай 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 ла лай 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 ла лай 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 ла ла лай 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 ла лай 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 рости барои ягон корам дар назди дигарон фахр намекунам ва ҳар чӣ ки худованд ба мо додааст шукр. ман ронда зимаи хонам аз ман бигурезед саргашта чӯ паймонам аз ман бигурезед ман ронда зимаи хонам аз ман бигурезед саргашта чӯ паймонам аз ман бигурезед бар зоҳири ободи ман